روز بخیر بینندگان عزیز، این برنامه نویدی بомдодӣ است و دوامی 10 دقیقه من امریدین علیموف شما را با تازه‌ترین خبرها و رویدادهای تاجیکستان و جهان آشنا میکنم. امروز 27 می است و ساعت در دوشنبه 11. نخست نظر میکنیم با سرخط خبرهای امروز. در پای نارازیگی و تجمع مسافران در فرودگاه دوشنبه، مقامات با چند پروازی شرکت سیورنی ветер اجازت دادند. بختر فود-2021 صادرات بشتری مеваву سبزوات از خطلون و хориҷа. شهرداری پشینی بیشکک عزیز سورакматов боздошт شد. дафтари матбуотии фурудгоҳи душанбе рӯзи 27 май ба радиои озодӣ гуфт ки шаби гузашта ба шаҳрҳои иркутск ва қазон парвозҳо анҷом шуданд. ба гуфтаи манбаъ, парвоз ба шаҳри санкт-петербург имрӯз сурат мегирад. ин парвозҳо дар пайи як норозигии мусофирон амалӣ шуданд. рӯзи 26 май даҳҳо мусофири дармондаи ширкати Северний ветер дар фурудгоҳи душанбе ҷамъ шуда аз мақомот талаб карданд ки ба мушкили онҳо расидагӣ шавад. ба гуфтаи мусофирон, онҳо як ҳафта аст ки наметавонанд ба Русия парвоз кунанд. раиси оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон, ки ба назди мусофирони норозӣ омада буд, дирӯз ваъда дод ки масъаларо баррасӣ мекунанд. ҳафтаи гузашта оҷонсии авиатсияи Шаҳрвандӣ иҷозатномаи ширкати Северний ветерро барои ба гуфтаи мақомот баланд бурдани нархи билет бекор кард. аммо намояндагони ширкат пештар инро рад карда гуфтанд чиптаҳоро аз меъёри муқаррар шуда гарон нафурохтаанд. парвози мунтазами ҳавопаймоҳо аз Тоҷикистон ба Русия баъд аз як соли танаффус 1 апрел оғоз шуд, вале то ҳол шикоятҳо аз дармондани мусофирон дар фурудгоҳҳои кишвар расонаӣ мешаванд. ҳоло ҳавопаймоҳои ютер, сомон эр, уральские авиалинии, сибир ва ямал иҷозаи парвоз байни Тоҷикистону Русияро доранд. дар маркази Хатлон, калонтарин вилояти кишоварзии Тоҷикистон, як намоишгоҳе оғоз ёфт ки ҳадафи он содироти бештари меваву сабзавот аз ин ҷо ба хориҷаи дуру наздик аст. дар ин вилоят солона садҳо ҳазор тонна мева ва маҳсулоти дигари кишоварзӣ истеҳсол мешавад, вале ба сабаби тарғиботи кам ё надонистани роҳҳои тиҷорат ҳазорон тоннаи он дар дохил мемонад ва ё вайрон мешавад. намоишгоҳе барои ҷалби харидорони хориҷӣ ба молу маҳсулоти кишоварзони Хатлон 25 май дар шаҳри Бохтар оғоз ёфт ва 200 ширкату тавлидгарон аз вилоятро ҷамъ овард. намоишгоҳи Бохтар Фуд-2021 бо мусоидати USAID оҷонсии рушди байналмилалии Амрико сурат гирифт. Хатлон вилояти аслии кишоварзии Тоҷикистон аст. дар ин намоишгоҳ чанд қарордоди нав, аз ҷумла қарордод дар бораи содироти 1000 тонна ангур ба Русия ва содироти пиёз ба арзиши тақрибан $1 миллион ба Қазоқистон имзо шуд. кишоварзӣ тақрибан нисфе аз иқтисоди Тоҷикистонро ташкил медиҳад ва 46% нерӯи корӣ дар ҳамин соҳа кор мекунанд. дар шаҳри Душанбе як маркази амрикоӣ бо фарогирии донишомӯзони бештар ва таҷҳизоти наву муосир дубора ба фаъолият шурӯъ кард. ин марказ 2 баробар аз макони қаблияш васеътар будааст. дар маросими ифтитоҳи ин маркази такмил шуда, масъулони сафорати амрико дар Душанбе, намояндагони вазоратҳои маорифу умури хориҷии кишвар, донишомӯзону ҳаводорони забони англисӣ ва таъриху фарҳанги амрико ширкат карданд. So in other words, this is more than just an American space. It's a joint initiative between energetic. танҳо гуфтан маркази амрикоӣ ин кофӣ нест. ин як ташаббуси муштараки ҷавонони Тоҷикистону Амрико аст. яъне ин макони онҳоест ки диди мусбат доранд ба оянда. ҳангоми вохӯриҳоям бо мақомотҳо, раҳбарони онҳо маро хотиррасон мекунанд ки барои баланд бардоштани иқтидори омӯзиши забони англисӣ мусоидат намоем ва ман бисёр хушҳол ҳастам ки сафорати амрико дар ҳамкорӣ бо шариконам аз ҳукумати Тоҷикистон метавонем саҳми худро дар ин ташаббус гузорем. дар маросими ифтитоҳи ин маркази такмил шуда, масъулони сафорати амрико дар Душанбе, намояндагони вазоратҳои маорифу умури хориҷии кишвар, донишомӯзону ҳаводорони забони англисӣ ва таъриху фарҳанги амрико ширкат карданд. сафири амрико дар Душанбе ин марказро тӯҳфаи мардуми амрико ба мардуми Тоҷикистон номид. омӯзиши ройгони забони англисӣ дар ин марказ таваҷҷӯҳи ҷавонони забономӯзро бештар ҷалб кардааст. маркази амрикоӣ ба ман хеле зиёд кӯмак кард ки то забони англисии худро сайқал диҳам ва на танҳо забони англисӣ, балки тарзи баромад кардан дар байни ҷамъият ва тарзи дуруст муошират кардан бо мардумро дар ин ҷо ёд гирифтам.
дар ин маркази амрикоӣ 9 мавзеи барномавӣ аз ҷумла студияи инноватсионии Makerspace, лабораторияи васоити ахбори омма барои блогерҳо ва рӯзноманигорони ҳаваскор, китобхона ва интернети ройгон фароҳам шудааст. муҳаммад Довуд Саломиён, муовини аввали вазири маориф ва илми Тоҷикистон, дар баробари донишомӯзӣ дигар ҷанбаҳои муфиди кори марказро номбар кард. ин марказ бори дигар шароити хеле хуберо барои муттаҳид кардани ҷавонон, барои ба ҳам овардани ҷавонон дастрас менамояд ва ҳамчунин барои боз мустаҳкам гардидани дӯстию рафоқат шароитҳои хубу мусоидро фароҳам меорад. маркази амрикоӣ дар Душанбе ҳоло дар маркази тиҷоратии пойтахт дар кӯчаи Мирзо Турсунзода ҷойгир шудааст. дар Тоҷикистон 8 маркази амрикоӣ дар манотиқи мухталифи кишвар фаъолият мекунанд. амрико дар бахшҳои мухталиф аз қабили иқтисод, маориф, тандурустӣ, кишоварзӣ, амният бо Тоҷикистон ҳамкорӣ дорад. тибқи иттилои расмӣ, дар давраи соҳиби истиқлолии Тоҷикистон, амрико ба ин кишвар дар ҳаҷми $1.8 миллиард кӯмаки молӣ кардааст. бо вуҷуди ин, дар як бахши аҳолии кишвар рӯҳияи амрикоситезӣ низ ба мушоҳида мерасад, ки ба вазъи Афғонистон ва низоъ дар ховари миёна бармегардад. аммо ахиран шумори корбароне, ки хостори ҷой додани пойгоҳи ҳарбии амрико дар Тоҷикистон шудаанд, афзоиш ёфтааст. шаҳрдори пешини Бишкек Азиз Суракматов аз сӯи маъмурони Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон боздошт шудааст. дар ин бора як манбаъ дар ниҳодҳои қудратии Қирғизистон хабар додааст. пештар дар Кумитаи амнияти миллии Қирғизистон тасдиқ карданд, ки шаҳрдори пешин бозпурсӣ мешавад, вале нагуфтанд, ки дар доираи кадом парванда. ба иттилои расонаҳо, Суракматов дар доираи парвандаи ҷамъоварии ғайриқонунии амвол ҳамчун шоҳид ба бозпурсӣ даъват шудааст. ӯ 20 октябри соли гузашта аз мақомаш истеъфо дод. Азиз Суракматови 51 сола солҳои 2018-2020 шаҳрдори Бишкек буд. дар гузашта вакили парлумони Қирғизистон ҳам будааст. заминҳои ду минтақаи аҳолинишини Боғис ва Хиёбон дар марзи Узбекистон бо Қазоқистон расман ба ҳудуди вилояти Туркистони Қазоқистон ҳамроҳ карда шуданд. дар ин бора рӯзи 25 май сомонаи сарвазири Қазоқистон хабар додааст. ба иттилои расмии мақомоти Қазоқистон, ҳудуди умумии ду деҳа 795,62 гектар заминро ташкил медиҳад. деҳаи Боғис дар 150 километрии Чимкент воқеъ аст. дар ин деҳа 1200 кас зиндагӣ мекунад. сокинони деҳа дар соли 2001 аз таъсиси ҷумҳурии мустақил хабар дода буданд. сокинон дар воқеъ намедонистанд, ки ба кадом кишвар тааллуқ доранд, Қазоқистон ва ё Узбекистон. дар ниҳоят деҳа ба ҳудуди Қазоқистон шомил карда шуд, аммо расман ба харитаи Қазоқистон ворид нагардида буд. дар бахши як рӯз дар таърих ҳамкорам Хиромон Бахозода шуморо бо муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ шинос мекунад. май 27 май соли 2009 дар Тоҷикистон бо пешниҳоди президент мақоми омбудсмен ва ё ваколатдори ҳуқуқи инсон таъсис ва ҳуқуқшинос Зариф Ализода ба ин вазифа таъин шуд. бисёриҳо аз ҷорӣ шудани чунин як мақом истиқбол карданд, вале бо гузашти вақт барои мустақил набудани ин мақом ва хомӯшиаш дар баробари парвандаҳои пурсару садои марбут ба шиканҷаву ҳабсҳои даъвоӣ интиқод карданд. Зариф Ализода ҳамеша гуфтааст, ки дар Тоҷикистон зиндониҳои сиёсӣ вуҷуд надоранд. 27 май соли 2008 дар шаҳри Кӯлоб амалиёти боздошти аъзои гурӯҳи Суҳроб Лангариев барпо шуд, ки 15 соат идома кард. ин гурӯҳ дар қочоқи маводи мухаддир гунаҳгор мешуд. додгоҳи олии Тоҷикистон як сол баъд Нурмуҳаммад Сафар ва Суҳроб Лангариев, писар ва домоди Сангак Сафар, фармондеҳи собиқ фронти халқӣ ва инчунин 6 тани дигарро бо ҷурми даст доштан дар мухолифати мусаллаҳона алайҳи давлат, қочоқи бузурги маводи мухаддир ва марзшиканӣ ба ҳабси якумрӣ маҳкум кард. 27 майи соли 1945 операсарои маъруфи тоҷик Бурҳон Муҳаммадқулов таваллуд шудааст. ин ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, ки дар як саҳна бо Аҳмад Бобоқулову, Шоиста Муллоҷонова ва дигарҳо ҳунарнамоӣ кардааст, то имрӯз ситораи саҳнаи театри операву балети ба номи Садриддин Айнии Душанбе мемонад. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар нисбати асъори хориҷӣ барои имрӯз 27 май чунин таъин кардааст.
شما برنامه نوید بامدادی را در پیشنهاد من امریدین اولیموف شنیدید. در دوام روز همکارانمان در ساعت‌های 13 و 16 شما را با خبرهای دیگری تاجیکستان جهان آشنا می‌کنند. ما را پیگیری کنید تا برنامه‌های دیگر. خداحافظ.